ассалому алайкум дӯстони азиз. Агар шумо хоҳиши сафар ба ватанро дошта бошед, ба шумо авиакомпанияи Қадамшо Исоевро тавсия медиҳем. ба рақамҳои дар экран буда занг занед ва билетҳоро бо нархи дастрас харидорӣ намоед. қиссаҳои зиндагӣ. ман байни 7 бародар хоҳари ягона, эрка ва дӯстдор ба воя расидаам. фарзанди хурдӣ оила ҳастаму тамоми шароитам муҳайёст. ҳамаи бародаронам сарватманданду соҳиби хонаю дари алоҳида. дар ҳавлиямон ману падару модарам ва бародари хурдиам бо ҳамсараш зиндагӣ мекунем. дар курси дуюми донишгоҳ мехондам. рӯзе як ҳамсабақам маро ба ҷашни зодрӯзи апааш таклиф намуд. азбаски бо манзура дӯстии хуб доштем, зуд розӣ шудам, то дар хурсандии оилаи онҳо иштирок дошта бошам. аз модарам иҷозат пурсида нисфи рӯзии дигар тӯҳфаи қиматбаҳое гирифта ба тарабхонаи машҳуре рафтам. соҳибҷашн санъаткор буд, бинобар ин тарабхона ба қавле ситорарез буд. ману дугонаам сари миз бо ҳофизе менишастем, ки ман ошиқи садою симояш будам. ҳофизи ҷавон ба мо хизмат мекарду ман худро дар осмони ҳафтум тасаввур мекардам. ӯ номи маро пурсида ба номам ба ман муроҷиат мекард. гоҳ-гоҳ ҷоник низ гуфта мемонд. ман ки то ҳол аз меҳрубонии ҷавоне баҳра набурда будам, чун шам аз ширинсухании ҷавоне ки ҳазорон ошиқи шайдояш буданд об мешудам. чун навбати табрикот ба ӯ расид, суруде хонд ошиқона ва номи маро низ ба он дохил намуд. аз шунидани тарона сарам ба осмонҳо расид. сари хони густурда гӯшгӯҳиҳо кардаму ҷавон вақти гуселпайд ёфта маро ба мошинаш даъват кард. бе ягон фикри бад розӣ шудам ва нишонии хонаамонро ба ӯ гуфтам. аввал ман туро сайри як боғ мебараму баъд хонаатон гуфт ҳофиз. ман мисли афсуншудагон хомӯш будам. намедонам чӣ қадар роҳ паймудем ва ӯ маро назди хонаи навсохте бурд, ки дар канори боғе воқеъ шуда буд. аз мошин фаромадем. ана ин хонаи ман, аммо сохтмонаш тамом нашудааст, гуфт ӯ ва илова кард. биёед як тамошо мекунем. баъд хонаатон меравед. мо боғро давр задем. даруни хонаи навсохтро ҳам ҳамин вақт ҷавоне пайдо шуда бо ҳофиз салом алейк кард. ӯ калидҳои мошинро ба ҷавон дода гуфт: мошинро тоза кун. мо ҳозир дар ошёнаи дуюм хоначаи деворҳояш сафедкардае буд, ки як диван, мизи таомхӯрӣ ва телевизори хурдакаке дошт. ҳофиз дарро пӯшида маро ба оғӯш кашид. бӯи атри гуворо ва оғӯши гармаш ақламро буду муқобилият накардам ва ҳамин тавр ӯ маро то хонаамон овард. модарам барои дер монданам сарзанишам кард, аммо агар медонист ки духтараш занд шудааст, шояд буғӣ карда мекуштам. саҳар аз хоб бедор шуда фаҳмидам, ки чӣ коре кардааму чӣ таҳшате ба сарам омада. аммо дар як кунҷаки дилам шӯлаяки умед фурӯзон буд. рӯзи дигар аз манзура хоҳиш намудам, ки рақами телефони ҳофизро ба ман диҳад. ба ӯ ошиқ нашавӣ боз? хандону шукуфон посухам дод дугонаам ва дар коғазчае чанд рақамро навишта сӯям дароз кард. як моҳи дароз рақам чидаму аз он тараф як садо шунидам. дастгоҳи мобилии муштарӣ муваффақатан хомӯш карда шудааст ё берун аз шабакаи фаъолият қарор дорад. оқибат дар моҳи дуюм садои марди аввалини ҳаётамро шунидам. шумо кӣ? мунира. кадом мунира? ҳо дар зодрез вохӯрда будем, ку маро боғ бурде назди хонаи навсохтатон. аз шарм суханам дар гулӯям шикаст. ҳофизи орзуҳоям баъди каме таваққуф гуфт: ман на боғ дораму на хонаи навсохт. дурусттар фикр кунед, боз ягон каси дигар набурда бошад. аз шунидани ин суханҳо телефон аз дастам афтид. бо тамоми овоз дод заданӣ шудам, аммо овозам намебаромад. дигар чизеро ёд надорам. баъди ду рӯз ба худ омада худро дар беморхона дидам. ду рӯз беҳушу беёд буданамро аз модарам фаҳмидам. баъди табобати тӯлонӣ ба ҳолати аввалаам баргаштаму боз аз дугонаам рақами ҳофизро пурсидам.
чунки телефонамро гум карда будам. Рақами ҳамон бабникро ба сарат мезанӣ? гуфт дугонаам ва телефонамро гирифта чанд рақамро сабт намуд. ин навбат марди орзуҳоям овозамро шунида масхараомез гуфт: ҳамунира, ин дафъа ҳамроҳи ман Дубай рафтӣ ё лаби баҳр? номард гуфтам дар ҷавоб. ӯ бо овози баланд дод зад: ҳей фоҳиша, як бори дигар телефон кунӣ ба милиса арз мекунам. фаҳмидӣ девона? аз ин ҳодисаи мудҳиш 2 сол сипарӣ шуд. ман байни хешу табор, ҳамсояҳо ва шиносҳо як духтари боодобу боиффатам. бародарони бономусам намедонанд ки хоҳараки эркаю азизашон бакораташро нисори номарди шӯҳратхоҳе гардонидааст. ман зиндаи мурдаботинам миёни шумо, эй одамон. ин шармандагиро намедонам куҷо барам ва ба кӣ гӯям. чӣ гуна исбот созам, ки номусамро маҳз ситорачаи бефуруғе доғдор намудааст? ба ин бори номус чӣ гуна зиндагӣ кунам? хаста шудам. илтимос, ба ман маслиҳат диҳед. ба шабакаи Қадамшо Исоев обуна шавед.